салом, ба ҳама дар ин видео дар airdrop кор мекунем. Силка барои airdrop дар поёни видео мешавад. Барои пул кор кардан мо хеле экран зер мекунем ва танга кор мекунем. Вақте ки листингиш сар шид метавонем тангора ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Вақте мо бозӣ мекунем, камтар бозӣ кардем, батареямон кам мешавад, зарядиш буд мешавад, камтар шидат мекунем, бо зарядиш ки пур шидак бо бозимона давом мекунем. ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ ҷа улучшение ҳастай, улучшение зер мекунем. дар боло монети час нишондоиста ҳар як соата ма 307 000 танга кор мекунам. дар баланси ма ози 973 танга ва ами зиёд шидиста 973 974 танга шид ва ҳамхел зиёд шидан мегирад худаш ба таври автоматӣ. ва ҷа мо дар сообщение омад ки совершид транзаксиятон ва ҷа 154 000 дига танга кор мекунем. ва ин роли баъдтар шумо дар нишон метавонем, ҷара маҳкам мекунем. дар ин ҷа ина бустероро шумо дидасе, ҳамин бустероро мехарем. вақте ки бустероро хариде, ҳамин бустера ки шумо хариде, ҷа пулкоркунии шумо зиёд мешавад. ҳозир монета часи ма 307 300 танга ва ҷа ин бустера ҳозир мехарем, мебинем ё ки мемиша мехарем, мебинем ки кани чанд қадар зиёд мешавад. дар экран зер мекунем дар рости ҳамин бустер ва ина ҷа нархша нишондааст ки 2800 танга ҷа 54000 ҳамин ҷое ки 54000 ҷа дар экран зер мекунем ва бустера мехарем. ва ина вақти бозӣ кунида мо уровни 7 омадам, уровни бозитонам зиёд шидан мегирад. менюи всё хорошоро зер мекунем, менюи бозида меоем ва чхеле ки дидем ина баланси ма 307 000 буд дар як соат. вақте ки як бустер харидем 308 400 танга дар як соат шидак. офиса интихоб мекунем, дар ин ҷа бустеро ҳаста, метавонем бустероро бихарем, дар ин ҷарам пулкоркунимона зиёд кунем. ин ҷадам ҳамин хеле бустери дар коримона интихоб мекунем. ин ҷа нархаш мебурояд, нархаш 33000 ҳамин рости нархашда дар экран зер мекунем, ҷара мехарем. ҳар як боре ки мо мехарем бустероро улучшени монети в час, яъне ҳар як соат пас пулкоркунии мо зиёдтар шидан мегирад. ва ин ҷа команда ҳаста, бо дар ин ҷарам бустеро ҳаста, метавонем ё шам бихарем ё пулкоркунимона зиёд кунем. ин бустер 4000 танга ҳай, ҳамин бустера дар экран зер мекунем, ранги чхеле ки дар дигарош харидем ҳамон хел рости нархда ки ҷои 4000 ҷа дар экран зер мекунем ва бустера мехарем ё пулкоркунимона ҳар як соатша зиёд кардан мегирем. майнинга интихоб мекунем, дар ин ҷарам бустеро ҳаста, метавонем дар ин ҷарам пулкоркунимона зиёд кунем. якумш энергия, бо воситаи энергия мо метавонем батарее ки дар экран зер мекунем тез буд мешавад, ҳамира зиёдтар кунем ва ҳамира зер мекунем батареяда. ва ҷа нархша нишон дадем ки 9400 танга ҳам батареяро зиёд кардан. ҳаминҷа дар экран зер мекунем ҷои 9400 тангада ва ира мехарем. бустери диюм боша прибыл затапай. прибыл затап дар экран ҳар боре ки зер мекунем мо ҳаминҷа пулкоркунимон зиёд мешавад. 120 130 танга ҳамхел зиёд кардан мегирем. прибыл затапа зер мекунем, ҷадам ҳамхел нархаш мебурояд, мебинем ки нархаш чанд қадаре, дар балансмон пул ҳастай нестай. нархаш 52000 ҳозир ма 154 танга як боре ки дар экран зер мекунем 154 танга мегирам. агар ҳамин бустера бихарам, як боре ки дар экран зер мекунем 189 танга кор мекунем ва ҳамин бустера мехарем. бустери дигари боша восстановлени энергия ҳастай, ирам дар экран зер мекунем ва ҷа нархаш буромадеса, ҷа нишон метаҳад ки мо чанд қадар батареи ҳамин мо чанд қадар пур мешавад. ин ҳозир 27 агар мо бихарем 31 мешавад. ҷое ки 14500 навистагиам, ҷа дар экран зер мекунем, метавонем ишам бихарем ва пулкоркунимона осонтар кунем. бустери дигари шанс бонусай, вақте ки бонус мо доданд, ҷа фоизша нишон додагиай, ҳамин зиёдтар шидан мегирад ва ина нархша нишон дадагиай ки 12500 танга ва шанс бонуса зер мекунем. дар ин ҷарам ҳамхел нишон додасае ки ҳозир чанд фоизай, ҳозир бошад 0.2 фоизай, 9.8 ҳозир уровни фоизи ҳамин шанси бонуси ма. ва агар ҳозир ман ҳамин бустера бихарам 10 фоиз мешавад шанси бонус гирифтан. нархш бошад 12500 танга ҳай ва ҳамира дар экран зер мекунем ҷои 12500 ва ишам мехарем. бустери дигари боша размер бонусай ва ишам дар экран зер мекунем, ишам мехарем ва пулкоркунимона зиёд мекунем. ва ҷа плюс 3 фоизи дига зиёд мешавад. ҳозир размер бонус бошад дар ҷа ма 60 фоизай, агар ман ҳамира бихарам 63 фоиз мешавад. ва ҷое ки 18000 танга навистагиай, ҳамира зер мекунем ва ишам мехарем ба 18000 танга. бустероро харидем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. города интихоб мекунем ва дар ин ҷа як 5-6 намуди пулкоркунӣ ҳаста. якумш боша сообществие, ҳамира дар экран зер мекунем.
дариҷа мехонем ки чӣ гуфтагие чӣ кор кардан мумкин аст барои пул кор кардан дар инҷа. Присоединитесь к нашим крупнейшим сообществам. Рейтинг сообщества определяет общее количество монет заработанных сообщества от приглашенных игроков за определенный период времени. Игроки, которые пригласили более 500 друзей, может создать сообщество. Ба ссилкаи шумо 500 каси регистрация кардагӣ бошад, баъд метавонед дар инҷа бозӣ кунеду пул кор кунед. Агар рӯзи ба ссилкаи ман ҳеч ки регистрация кардагӣ нестае, ман метавонам дар инҷа бозӣ кунам. Ва поёнашда боша бозингарои беҳтарина нишон додисае ки якин дуюм сеюм ҷой. Бо города интихоб мекунем ва мегзарем ба таври дигарӣ пул кор кунем. Шастливи бокса зер мекунем, дар инҷа мебинем ки чӣ хел пул кор карда мешавад. Инҷа метавонем ситорачаҳакҳоро бихарем пул кор кунем ё ки бе харидани мисол тангаву ситорачаҳакҳо просто инҷа ҷое ки ежедневни коробка ҳастае дар экран зер мекунем, камтар болотар мекунем ва мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. Инҷа правилаша гуфтагия только один приз выпадает. Пожалуйста, обратите внимание, если у вас активно офлайн буст, он не выпадает из удачного коробки. Шанс выпадения указана в правом нижнем углу. Агар мо бустери офлайна гирон кардагӣ бошем, дар инҷа мо падарка кор кардан метавонем. Ки бустери офлайнам кор мекунад, барои ҳамин ма дар инҷа падарка надорам ва кор кардан метавонам. Города интихоб мекунем ва мегзарем ба таври дигарӣ пул кор кунем. Зона хайпа зер мекунем, дар инҷа мебинем ки чӣ хел пул кор карда мешавад. Ва ина зона хайп поёнашда навистагия ки инҷа социални сектора нишон додисай, ҳамин социални сектора видео карда бошед, шумо 1 миллиард тангара кор мекунед. Ва инҷа добавить контент и зарабатывать зер мекунем. Дар инҷа нишон додагия ки чанд просмотрда чанд қадар танга кор мекунед. Агар шумо дар видеои шумо мисол дар YouTube ё ки Instagram, TikTok 800 то 999 просмотра бигира 5000 танга кор мекунед. ва ҳамин рафтагия агар видеои шумо 1 миллион просмотр бигира, шумо 1 миллиард танга кор мекунед. города интихоб мекунем ва мегзарем ба таври дигарӣ пул кор кунем. премиум магазина зер мекунем ва дар инҷа мебинем ки чӣ тавзи пулкоркунӣ ҳастад. дар инҷа мо метавонем аватармонро алиш кунем, метавонем фони бозиро алиш кунем ва инҷа картиро интихоб мекунем. дар инҷа бустеро ҳастад ва бустероро метавонем бо воситаи ситорачае ки гуфтем, бо воситаи ситорача бихарем. агар дар баланстон ситорача бошад, купита зер мекунед, бустероро мехарем ва офлайн пулкоркунитон зиёд шидан мегирад. города интихоб мекунем ва мегзарем ба таври дигарӣ пулкор кунем. инвеститсияро интихоб мекунем ва мебинем дар инҷа чӣ тавзи пулкоркунӣ ҳастад. ва инҷа алмаз, нефтиянка, соат, мошин, ҳамин чизое ки дидесе, ҳамиёро мехарем, пулкоркунитона зиёд мекунем. мисол гирем, ман ин мошина мехарам. инҷа риск дора, мумкин аст ки бибре, мумкин аст ки боибте, гарантия надора. агар бихоҳед дар инҷа бозӣ мекунед, нахоҳед бозӣ намекунед. инҷа доходча нишон додисае ва инҷа нархша нишон додисае ки 160,000 аст. инҷа аҷдани дохода нишон додисае. инҷа не повезёта зер мекунем, мумкин аст ки бибре, мумкин аст ки боибте, гарантия надорад. не повезёта зер мекунем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ман ҳамин мошина харидам ва инҷа як крутои инвестора зер мекунем. ва ина мо ҳамин мошина харидем, инҷа савза шид. чизеро ки мо дар ҳамин ҷа мехарем, ҳамин хеле савз мешавад ва ждат мекунем ки ҳамин харидагии мо барои мо фоида биёрад. города интихоб мекунем ва мегзарем ба таври дигарӣ пулкор кунем. торговаться NFT-ро зер мекунем ва дар инҷа мо метавонем NFT бихарем, пулкор кунем ва пуломона алиш кунем. инҷа нависагия ки покупать, продавать ваучер. инҷа покупать, продавать ваучерро зер мекунем, мехарем, мефурӯшем тангаотона, дар инҷа ҳам метавонем пулкор кунем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ друзияро зер мекунем. ҳар касе ба ссилкаи мо регистрация мекунад, ҳам ва ё ҳам мо 5000 танга кор мекунем. агар телеграмшон премия бошад, 25000 танга кор мекунем. когда твой друг повышается, вақте ки ҳамин ба ссилкаи шумо регистрация кардагиан, мисол улучшение бихарад, шумо дополнительно инҷа пул кор кардан мегиред. узнат больширо зер мекунем ва дар инҷа нишон додагия ки чанд қадар кор кардагия ва инҷа студент нависагия 5000 танга кор кардагия ва инҷа телеграми премия нишон додагия ки 25000 танга кор кардагия ва инҷа ҳамаша нишон додагия. барои ссилкаро копировать кардан, пригласить друзей зер мекунем ва метавонем бо воситаи телеграм ссилкаро роӣ кунем. ё ки инҷа дар экран зер мекунем ва ссилкаро копировать мекунем, дӯстонро роӣ мекунем, бо дӯстомон пул бисёртар кор мекунем. задача зер мекунем ва дар инҷа мебинем чӣ тарзи пулкоркунӣ ҳастад.
дар инҷа тарзи аввали пулкоркунӣ ежедневни награда ҳастад ва инҷа нишон додааст ки успети зарабатовад баъди 5 соати 49 дақиқа ҳамҷа буд мешавад. Палочита зер мекунем ва инҷа мебинем на рӯзи сеюм ма 215 000 танга кор мекунам. Палочит наградаро зер мекунем ва 215 000 тангара мегирем ва инҷа ҳар рӯз медурем ежедневни наградадан танга кор кардан мегирем. Ва поёниш дабоша бу дигар намуди пулкоркуниҳо ҳастанд дар инҷа виполнад се ежедневни задани ва дар инҷа дар як рӯз 312 000 танга кор мекунем. Мана задани аст дар YouTube видео тамошо мекунем 78 000 танга кор мекунем. Инҷа нависаги ки натапайте, яъне ки дар экран зер мекунед 44 100 танга кор карде ва инҷа шумо метавонед бо 30 000 танга кор кунед. Палочита зер мекунем ва ина ма 30 000 тангаи дига кор кардам. Улучшение 5 различных навиков, яъне ки мо 5 та улучшение кардем, бо дар инҷа 30 000 тангаи дига кор мекунем. Палочита зер мекунем ва 30 000 тангаи дигамона мегирем. дар инҷа ҳам хел заданиҳо бисёр ҳастанд ва ҳамаи ҳамин заданиҳоро метавонед иҷро кунед ва пулкоркунитонро зиёд кунед. Airdrop-а интихоб мекунем ва дар инҷа мо бояд ки кашлогмонро подключит кардагӣ бошем. Ман кашлогмонро подключит кардагим. Кашлогтон бояд кашлоки тон боша. Кашлоки тон дар Play Market ҳам ҳастад. Тон кипер мезанед, кашлоки тон ҳастад, скачат мекунед, регистратсия мекунед. Ва ёки дар Telegram ҳам ҳастад, метавонед дар Telegram ҳамон кашлоки тонро регистратсия кунед ва дар ҳамин бозӣ подключат кунед. Инҷа зер мекунед ва подключат карданаш осон аст, худаш ба таври автоматӣ подключат мешавад. вақте ки кашлоктонро подключат кардагӣ бошед, барое ки шумо бутонед тангонро гирифта ба пули ҳақиқӣ алишиш карда бутонед саверши транзаксиятонро зер мекунед ва дар инҷа комиссия дорад. комиссияш камтар қиматтаре 0,5 тонна қариб боҷа 3% дига мумкин комиссия бигирад. ҳамагӣ 1 тон примерно 1 тон мешавад. ҳамагӣ 1 тоннаш 70-80 сомон. ва инҷа мо дар сообщение омад ки недостаточно средства необходимо 0,5 тонн, яъне ки 0,5 ози баланси ма боша 0,2 тонна да 3 тонни дига намерасад. ва инҷа поёниш дар нишон додааст ки ваш баланс 2 тонна 3 тонни дига бояд ки дар баланстон бигзаронед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.